салом тамошобинон, ҳаводорон ва он нафароне ки пайваста барномаҳои шабакаи баҳористонро тамошо мекунанд. нахуст барномаи донишварро дар соли 2021 манзуратон мегардонем ва мақсад аз таҳияи барнома санҷидани дониши иштирокчиён аст. албатта тамошобинони азиз, мо дар ҳар барнома мавзӯъҳои гуногунро ба иштирокчиён пешниҳод менамоем ва иштирокчиёни барномаи донишвар махсус хонандагони литсейҳо ҳамзамон донишҷӯёни донишгоҳ ва донишкадаҳои кишвар ҳастанд. ман бовар дорам ки албатта барномаи мо барои шумо писанд меояд ва дар идома низ моро ҳамроҳӣ мекунед. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки даври аввали барномаи донишвар аз 12 барнома иборат аст ва аз миёни 12 барнома мо беҳтаринҳоро интихоб менамоем ва дар 4 барномаи дигар бо ҳам рақобат мекунанд. баъд аз ин ғолибонро муайян менамоем ва онҳо ба даври финалӣ роҳ меёбанд ва ёдрас мешавем ки ғолибон соҳиби мақомҳои якум, дуюм ва сеюм мегарданд. инак баъд аз чанд лаҳза иштирокчиёни барномаи имрӯзаро бароятон муаррифӣ мекунем. бо мо бошед. иштирокчии таҳти рақами 1 Судоба Сатторзода. марҳамат. иштирокчии таҳти рақами 2 тамошобинони азиз Меҳрона Саидмуродзода ва иштирокчии таҳти рақами 3 Гузал Искандарова. ман шуморо хушомадед мегӯям ба нахуст барномаи донишвар ва бовар дорем ки албатта бо шумо барнома ҷолиб сурат мегирад ва тамошобинони азиз, мавзӯи барномаи аввалини мо тарзи ҳаёти солим аст ва иштирокчиёни барномаи нахустини мо аз донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино ҳастанд. хушомадед ба барнома. рафти барномаро ман бароятон як маротиба мефаҳмонам ки чӣ гуна аст. диққат бидиҳед. ба ҳар яки шумо 6 савол пешниҳод мешавад. ҳар як савол аз 6 вариант иборат аст ва шумо бояд варианти дурустро интихоб намоед. мо сониясанҷро ба кор мебарем. албатта ҳар нафаре ки аз миёни шумо дар охир вақтро камтар истифода кард, аллакай ӯ як ҷавоби дуруст дорад. хуб, шарти бозиро фаҳмидед ва кӯшиш бикунед ки ба саволҳои мо дақиқан посух бигӯед ва хуб таваҷҷӯҳ дошта бошед ба саволҳо. мо аз иштирокчии аввал шурӯъ мекунем. 6 савол танҳо ба худи шумо аст ва агар савола баротон пешниҳод мекунам бо вариантҳо, вақте ки ҷавоби дуруста пайдо кардед, таърихи баландгӯякое ки дар назди шумо аст, мегӯед ки ман омодаам. хуб, ва омода бошед, пас мо шуморо имконияти шунидан дорем. ва инак тамошобинони азиз, шурӯъ мекунем аз иштирокчии таҳти рақами 1 Судоба Сатторзода. омода ҳастед? вақт шурӯъ шуд ва саволи нахустин ба шумо. чӣ гуна ки мо медонем, кашидани сигор ба саломатии мо зарар дорад ва албатта ба як қатор бемориҳо оварда мерасонад. аз чӣ қадар масофа дуди сигори нафари сигоркаш ба саломатии мо зарар мерасонад? 2 метр, 4 метр, аз масофае ки бӯи дудро ҳис мекунем, 5 метр, 7 метр. аз масофае ки мо бӯи дудро ҳис мекунем. аз масофае ки бӯи дудро ҳис мекунем. саволи дигар. мутахассисони донишгоҳи Гринвич бо иштироки 3500 нафар таҳқиқот гузаронданд ва дар натиҷа онҳо фаҳмиданд ки гипнотерапия метавонад дардро 30-40% коҳиш диҳад. барои рафъи дард чанд дақиқа гӯш кардани сабти аудиоӣ бо гипнотерапия кифоя аст? 5 дақиқа, 15 дақиқа, 20 дақиқа, 30 дақиқа, 40 дақиқа, 50 дақиқа. бандиша шумо? бандишаи ман 5 дақиқа. 5 дақиқа. саволи дигар, хоҳиш мекунам тартиба риоя мекардед. вақте ки омода бошед, мегӯед ки ман тайёрам. хуб, фаъолияти ҷисмонӣ дар дил хоҳнамуди варзиш вазъи умумии баданро нигоҳ медорад ва кори системаи узвҳоро, яъне узвҳои баданро аз заҳролудшавӣ нигоҳ медорад. тибқи таҳқиқот, одамоне ки мунтазам ба варзиш машғул ҳастанд нисбат ба онҳое ки тарзи ҳаёти солимро риоя намекунанд 25% камтар сармо мегиранд ва тамрин ҳам вақти муайяни худро дорад. дар як рӯз ҳамагӣ шахс бояд чанд дақиқа тамрин кунад? 5-15 дақиқа, 20-35 дақиқа, 30-60 дақиқа, 40-65 дақиқа, 70-85 дақиқа ва 70-90 дақиқа. ман тайёрам. 25 дақиқа. варианти дуюм.
یعنی 25 دقیقه 20-35 دقیقه است وارینت دوم. 20-35 دقیقه باندشه شما. سلامت باشید. سوال دیگر. سازمان ملل متحد با دستگیری زیاده از 70 کشور از فرسوده‌شوی اکولوژی دفاع کرد و سالهای 2021-2030 را 10 ساله چی اعلان نمود؟ وارینت ا 10 ساله برقرارسازی سیستم اکولوژی، آب سالمی دنیا، اکولوژیا از آب سرچشمه میگیرد. وارینت دیگر ما حمایتگری حیات سالم، اکولوژیا را از نو میسازیم. وارینت دیگر ما جانبداری حیات سالم در روی زمین. یک بار دیگر تکرار میکنم. دیگر تکرار کردن نمی شود. قاعده برنامه چنین است و وارینتی انتخاب نموده شما. وارینت آخرین ما جانبداری حیات سالم. وارینت آخرین ما جانبداری حیات سالم در روی زمین. برامون وقتی که من سوالات براتون پیشنهاد میکنم خوب توجه دید. سوال دیگر. خوردن با معیار آنها بدن شما را از سرگونه باکتریاهای ضرر آور امین نگاه می‌دارد. خوردن چی؟ قلمفور تیز و سیاه‌دانه، کارتوشکای آبجوشان و سیرپیاز پخته شده، پیاز و سیرپیاز، پامیدور و بادرنگ، آب جوشانیده شده، عسل با آمیخته سیرپیاز. پیاز و سیرپیاز. پیاز و سیرپیاز. سوال دیگر. نوشیدن منتظم شربت آن میوه احتمالیت انکشاف آسیاپاروز را کاهش می‌دهد. آسیاپاروز گفته این ملایم شوی استخوان‌ها است. و همزمان این نمودی شربت برای پیشگیری از فربهی توصیه شده است. کدام نمودی شربت؟ نوک، افلسون، لیمون، سیب، زردالو، شفتالو. من تیارم شربتی سیب. شربتی سیب باندشه شما. تشکر. ما وقت شما رو قطع کردیم. شما 4 دقیقه و 35 ثانیه رو با مورد استفاده کردید. خب و می‌بینیم که با چند سوال ما جوابی درست گرداندیم. با سوال اول که دود سیگار نفر سیگارکش از مسافت چقدر با سلامتی ما ضرر دارد و شما انتخاب کردید از مسافتی که بوی دود رو حس میکنیم. جوابتون درست است. یک سوال. سوال دوم ما متخصصان دانشگاه گرینویچ با اشتراک 3,500 نفر تحقیقات گذراندند و در نتیجه آنها فهمیدند که گیپنوتراپی میتواند درد را 30-40% کاهش دهد. برای رفع درد چند دقیقه گوش کردن ثبت آدیویی با گیپنوتراپی کفایه است. شما انتخاب کردید 5 و این جوابتون نادرست است. 20 دقیقه است. سوال دیگر در مورد فعالیت جسمانی بود و گفتیم که همگی شخص باید چند دقیقه تمرین کند که این وقت معیار است. شما انتخاب کردید 20-35 دقیقه. این جوابتون نیست، نادرست است. و سوال بعدی ما برای شما چنین بود. سازمان ملل متحد با دستگیری زیاده از 70 کشور از فرسوده‌شوی اکولوژی دفاع کرد و سالهای 2021-2030 رو 10 ساله برقرارسازی سیستم اکولوژی اعلان نمود که این جوابتون هم نادرست است. و سوال پنجمی ما خوردن با معیار آنها بدن شما را از سرگونه باکتریاهای ضررآور امین نگاه می‌دارد. خوردن چی گفتیم؟ و شما انتخاب کردید پیاز و سیرپیاز. این جوابتون درست است. جوابتون درست است. و با سوال آخرین نوشیدن منتظم شربت آن میوه احتمالیت انکشاف آسیاپاروز رو کاهش می‌دهد، یعنی ملایم شوی استخوان‌ها رو. شما انتخاب کردید شربت سیب. جوابتون نادرست است. این شربت افلسون بود. تماشابینان گرامی، اشتراکچی تحت رقم 1 2 جواب درست دارند و 4 دقیقه و 35 ثانیه وقت رو استفاده کردند. من برای شما تشکر میگم. غالب و مغلوب بودن شما معلوم نیست، زیرا از فرصت نیست وابستگی دارد و اگر شما فرصت رو کمتر استفاده کرده باشید نسبت به دیگران، امکانیت یک جواب درست رو پیدا میکنید. و اینک میگذاریم به اشتراکچی تحت رقم 2. آماده هستید؟ بله آماده. آماده باشید، پس شروع میکنید.
агар шумо дар худ ташнагиро ҳис кунед, ин нишон медиҳад, ки 1% вазни умумии оби бадани шумо кам гаштааст. кам гаштани чанд фоизи умумии об дар бадан марговар аст? 5%, 10%, 15%, 25%, 33% ва 65%. ман тайёрам. ба фикри ман дар бадани мо вақте 10% об кам шуд, мо метавонем ба марг расем. 10% бандиша шумо. 10% бале. саволи дигар. рагҳои хунгард чанд намуд мешаванд? 2, 3, 4, 6, 7, 8. ба ин савол ҳам омодаам. Рагҳои хунгард 4 намуд мешавад: шараён, варид, мӯйрак ва шоҳрак. ва шоҳрак. саволи дигар. пошидани он ба ҷои ҷароҳат ёфта хунравиро манъ мекунад ва метавонад раванди табобатро суръат бахшад. пошидани чӣ? хокаи набот, шакар, хокаи лавлабӯи сафед, намак, хокаи какав, чойи хушк. ман тайёрам. ҷавоби дуруст ба фикри ман шакар. шакар. метавонад ҷойҳои ҷароҳат ёфтаро шифо бахшад. саволи дигар баротон пешниҳод мешавад. омода ҳастед? дар курсии рост нишастан зараровар аст. шумо бояд ба ақиб такя карда нишинед. хуб, ва савол бораи шумо чунин аст. меъёри муқаррар гардида чанд дараҷаро дар бар мегирад? 60, 90, 110, 125, 135, 140. хуб, ҷавоби ман ин 60 дараҷа. 60 дараҷа бандишаи шумо. бале. саволи баъдӣ. стресс хунро ғафз мекунад, ки дар натиҷа бадан барои осеб дидан омода мешавад. аммо ин реаксия эҳтимолияти онро афзоиш медиҳад. эҳтимолияти чиро? лахташавии хун, ҷудо шудани хуни зиёдатӣ аз бадан, расонидани зарар ба дигарон, номукаммал кор кардани майнаи сар, гум кардани идораи худ ва нохуб шудани ҳолати рӯҳиву равонӣ. ман тайёрам. хуб, ҷавоби ман ин варианти якум лахташавии хун. лахташавии хун. бале. саволи дигар. хатарноктарин намуди варзиш барои дандон кадом аст, ки 68% бозингарони касбии ин намуди варзиш дар майдон ҳадди ақал як дандони худро аз даст додаанд? футбол, волейбол, вазнбардорӣ яъне турник, баскетбол, чавгонбозӣ ва хоккей. хуб, ман тайёрам. ба фикри ман ин мумкин хоккей. яъне ба андешаи шумо хоккей. хоккей. ташаккур барои шумо. ман фурсати шуморо дар ин ҷо қатъ мекунам ва мебинем, ки шумо аз фурсате ки баротон пешниҳод гардид 3 дақиқаву 55 сонияро бо самар истифода намудед. ба инак мебинем, ки иштирокчии таҳти рақами 2 Меҳрона ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардониданд. хуб Меҳрона, агар шумо дар худ ташнагиро ҳис кунед ва ин нишон медиҳад, ки 1% вазни умумии оби бадани шумо кам гаштааст. кам гаштани чанд фоизи умумии об дар бадан марговар аст? интихоб кардед 10 ва ин ҷавобатон дуруст аст. саволи дигар бораи шумо чунин буд. рагҳои хунгард чанд намуд мешаванд? варианти 4ро интихоб кардед ва ҷавобатон дуруст аст, ки ино воқеан варид, шарен, шоҳрак ва мӯйрак буд. ва саволи дигаре ки ман баротон пешниҳод кардам, пошидани он ба ҷои ҷароҳат ёфта хунравиро манъ мекунад ва метавонад раванди табобатро суръат бахшад. пошидани чӣ? шумо интихоб кардед шакар. ин ҷавобатон ҳам дуруст буд. саволи дигар бораи шумо чунин буд. дар курсии рост нишастан зараровар аст. шумо бояд ба қафо такя кунед ва меъёри муқаррар гардида, яъне муқаррар гардидаи нишастан чанд дараҷаро дар бар мегирад? интихоб кардед 60 дараҷа. ин ҷавобатон нодуруст буд. меъёри муқаррар гардида 135 дараҷа аст.
ва тамошобинони азиз, саволи дигари мо ба меҳрона чунин буд: стресс хунро ғафз мекунад, ки дар натиҷа бадан барои осеб дидан омода мешавад, аммо ин реаксия эҳтимолияти онро афзоиш медиҳад. Гуфтем эҳтимолияти чиро интихоб кардед? Лахташавии хун. ин ҷавобатон низ дуруст аст. ва саволи охирин бароятон пешниҳод шуд: хатарноктарин намуди варзиш барои дандон кадом аст? Ки гуфтем 68% бозингарони касби ин намуди варзиш ҳадди ақал як дандони худро гум кардан. шумо хоккейро интихоб намудед ва ин ҷавобатон низ дуруст аст. ташаккур барои шумо. як ҳафтубӣ барои иштирокчии таҳти рақами 2. шумо тавонистед ки ба 5 саволи мо ҷавоби дуруст гардонед. ва инак тамошобинони азиз, мегузарем ба иштирокчии таҳти рақами 3. барномаи мо идома дорад. тамошобинони азиз, ва дурас мешавем шумо нахуст намоиши донишварро аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед ва иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо аз донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ҳастанд. ман шуморо бори дигар хушомадед мегӯям ва фурсат ба иштирокчии таҳти рақами 3 расид. шумо омода ҳастед, Гузал Искандарова? бале, омадам. инак фурсат шурӯъ мешавад ва мо саволҳоро пешниҳод мекунем. тамошои дарозмуддати телевизион ба мисли кори душвор хастакунанда аст ва он метавонад ба яке аз ин беморӣ оварда расонад. кадом беморӣ? ба бемории хастагии музмин, ба бемории асаб, бемории дарди сар, бемории фишорбаландӣ, хирашавии чашм, бад шудани ҳолати рӯҳиву равонӣ. ба фикри ман ин хирашавии чашм. ба андешаи шумо Ба- хирашавии чашм. чашм. саволи дигар. тадқиқоти олимони соҳаи тиб нишон доданд, ки шоколад на танҳо ҳолати шахсро беҳтар мекунад, балки қобилияти фикрии нафаронеро, ки ба он фан таваҷҷӯҳ доранд, зиёд мекунад. нафароне, ки ба кадом фан таваҷҷӯҳ доранд? варианти А: алгебра, биология, математика, химия, геометрия, физика. хуб, ба фикри ман ин биология бошад. биология интихоби шумо аст. ва саволи дигар. аз 6 чизе, ки ман номбар мекунам, ба андешаи олимон кадоме аз инҳо барои ҳаёти ҳамарӯзаи мо зарур ва лозим аст? боду ҳаво, об, дарахтон, тоза нигоҳ доштани худ ва муҳити зист, ягонтаашон, ҳамаашон. ҳамашон. варианти охирон ҳамашон. варианти охирин ҳамаашон ба андешаи шумо. саволи дигар. нӯшокиҳои ширин ва истифодаи доимии он метавонад ба он узви шумо зарари калон расонад. ба кадом узв? шуш, дандон, ҷигар, дил, гурда ва рӯдаҳо. нӯшокиҳои ширин. ба фикри ман ба дандон. ба фикри шумо ба дандон. саволи дигарро бароятон пешниҳод мекунам. табиб бояд дастони моҳир, чашмони уқоб, хиради мор ва дили шер дошта бошад. ин суханони ки аст? абдураҳмони ҷомӣ, абуалӣ ибни сино, ҳусайн воизи кошифӣ, суқрот, абурайҳони берунӣ ва бедил. ба фикри ман ин бедил бошад. ба фикри шумо бедил. бедил. саволи дигар. хоби камтар аз 4 ё зиёда аз 10 соат дар як шабонарӯз хатари марги барвақтиро зиёд мекунад. меъёри муайян гардида чанд соатро дар бар мегирад? 4, 6, 5, 6, 6, 7, 7, 8 ва 9 соату 30 дақиқа. ба фикри ман 4, 6, ба андешаи шумо 7, 8. ташаккур барои шумо.
ва инак мо фурсатро низ инҷо қатъ мекунем. Шумо тавонистед ки 3 дақиқаву 58 сонияро истифода бикунед ва ҳоло мо мебинем ки шумо ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардонидед. тамошобинони азиз, мо ҷавобҳои дурустро низ барои шумо хоҳем гуфт ва бовар дорем ки барои шумо ҳам лозим аст. саволи аввалине ки барои шумо пешниҳод кардем, тамошои дарозмуддати телевизион ба мисли кори душвор хастакунанда аст ва он метавонад ба яке аз ин бемориҳо оварда расонад. ҷавоби дуруст ин ба бемории хастагии музмин буд. ҷавобатон нодуруст буд. саволи дуюм ки баротон пешниҳод намудем, тадқиқоти олимони соҳаи тиб нишон доданд ки шоколад на танҳо ҳолати шахсро беҳтар мекунад, балки қобилияти фикрии нафареро ки ба он фан таваҷҷӯҳ дорад зиёд мекунад. шумо интихоб кардед фани биология, ҷавобатон нодуруст буд. ин математика буд. саволи дигаре мо баротон пешниҳод намудем, аз 6 чизе ки гуфтем ман номбар мекунам ва ба андешаи олимон кадоме аз инҳо барои ҳаёти ҳамарӯзаи мо муҳим аст. интихоб кардед ҳамаашон, ҷавобатон дуруст буд. ва саволи дигаре ки мо барои шумо пешниҳод намудем, нӯшокиҳои ширин ва истифодаи доимии он метавонад ба он узви шумо зарари калон расонад. ба кадом узв гуфтем? шумо интихоб кардед дандон. ин ҷавобатон низ дуруст буд. ду ҷавоби дуруст. ва саволи баъди табиб бояд дастони моҳир, чашмони уқоб, хиради мор ва дили шер дошта бошад. шумо интихоб кардед бедил. ҷавобатон нодуруст буд. ин шайхураис Абуалӣ ибни Сино ин суханро гуфтааст. ва саволи дигар, хоби камтар аз 4 ё зиёда аз 10 соат дар як шабона рӯз хатари марги барвақтиро зиёд мекунад. меъёри муайян гардида чанд соатро гуфтем дар бар мегирад. шумо интихоб кардед 7 ва 8 ва ин ҷавобатон низ дуруст буд. ва шумо 3 ҷавоби дуруст доштед. ташаккур барои иштирокатон ва тамошобинони азиз, аз натиҷаи ҷавобҳо мо баъд аз чанд лаҳза ба шумо маълумот медиҳем. бо мо бошед. инак тамошобинони азиз, мо ҷамъбаст намудем ва ҳисоб кардем ҷавобҳои дурустро, вақтҳое ки иштирокчиён истифода карданд ва мебинем ки ба даври дуюм кадоме аз ин иштирокчиёни мо роҳ ёфтанд. иштирокчии таҳти рақами 1 Судоба Сатторзода 2 ҷавоби дуруст, 4 ҷавоби нодуруст доштанд. 4 дақиқаву 35 сония фурсатро истифода карданд. иштирокчии таҳти рақами 3 Гузал Искандарова 3 ҷавоби дуруст ва 3 ҷавоби нодуруст доштанд ва тавонистанд ки 3 дақиқаву 58 сония вақтро истифода кунанд. ва иштирокчии таҳти рақами 2 мо Меҳрона Саидмуродзода 5 ҷавоби дуруст доштанд ва 1 ҷавоби нодуруст ва тавонистанд 3 дақиқаву 55 сонияро истифода бикунанд. аз сабаби оне ки ҳамин иштирокчии таҳти рақами 2 боз вақтро камтар истифода карданд, имконияти 1 ҷавоби дурусти дигарам доштанд. мо 6 ҷавоби дуруст қабул мекунем. ва ба даври дуюм иштирокчии таҳти рақами 2 Меҳрона Саидмуродзода роҳ ёфт. як кафкӯбӣ аз ҷониби шумо. ва ман ташаккур мегӯям барои иштирок ва бовар дорам ки албатта роҳ афтода нестед. ин албатта як бозӣ аст ва танҳо савияи дониши шумо санҷида шуд ва шояд шумо суолҳоеро ҷавоб бидиҳед ки албатта Меҳрона посухи онро надонад ва ин гуна ҳаст. дар охир мехостем андешаҳои шуморо бифаҳмем. марҳамат, иштирокчии таҳти рақам 1 Судоба, чӣ гуфтан ҳастин шумо? аз гузаранидани чунин чорабиниҳо нисбатан хушҳолем, чунки мо метавонем дар чунин чорабиниҳо иштирок карда савияи дониши худро мукаммал кунем. ба шумо писанд омад? бале. ташаккури зиёд. мехоҳед ки дар барномаҳои баъд иштирок бикунед? албатта. албатта. саломат бошед. ин гуна имконият ёдрас мешавем ҳаст ва шумо метавонед боз дар барномаҳои баъди мо фаъолона ширкат бикунед. ташаккур барои шумо. хуб Меҳрона, андешаи шуморо мехоҳем бифаҳмем ки ба даври дуюм роҳ ёфтед. чӣ гуна буд? душвор буд? ин барнома хеле барномаи хуб аст, хусусан барои ҷавонон, наврасон. ман миннатдории худ, миннатдории тамоми донишҷӯёни донишгоҳи тиббии Тоҷикистонро, хусусан алалхусус ба ҳукумати кишвар ва баъдан ба таҳиягарони барномаи телевизиони Баҳористон иброз менамоям, чунки барои мо ҷавонон чунин озмунҳо ташкил мекунанд, то мо метавонем дар чунин озмунҳо дониши худро
خودро сайқал бидиҳем. Ташаккури зиёд. саломат бошед. хуб, иштирокчии таҳти рақами 3 гузал марҳамат, мо андешаи шуморо мешунавем. ман сараввал миннатдории худро ба шахсоне ки чунин барномаро ташкил доданд мерасонам ва ин барнома ба ман хеле писанд омад. ман рӯафтода нестам аз даври якум нагузаштанам, барои он ки як-ду савол дониши инсонро намесанҷад. ман мехоҳам ба дигар барномаҳо низ иштирок кунам. Ташаккури зиёд. саломат бошед. мо барои шумо муваффақият хоҳонем ва бигзор ҳамеша мегуна фаъол бошед дар ҳамаи барномаҳое ки ҳаст ва барои шумо дар интихоби касбатон ва дар донише ки шумо ҳамарӯза меомӯзед ман муваффақиятро орзумандам. саломат бошед барои иштирок ва албатта чӣ гуна ки ёдрас шудем тамошобинони азиз, меҳрона Саидмуродзода аллакай ба даври дуюми барнома роҳ ёфт ва то он замоне ки мо 11 нафари дигарро аз миёни донишҷӯёни дигар макотибҳои олӣ муайян мекунем, фикр мекунам ки мунтазир мемонанд. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи нахустини донишвар аз шабакаи Баҳористон ва бовар дорем ки барои шумо писанд омад. бовар дорем ки шумораи навбатии барномаро албатта пайгирӣ мекунед. Тансиҳат ва хонобод бошед.